Бисмиллаҳир-роҳманир-роҳим. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Подписчикои азиз, умедворам ки сеҳату сарбаланду хонобод ҳастед. Бародарои азиз, хеле гиромиқадр, ҳузури мо ки ҷои тақсир? Правда. Пешина ном собиқаш Тошробод буд. Тошробод. Бародар азиз, Тошробод Правда миёи ами бачаҳои Правда ҳами ҳафта, инами ҳафта. И ҳафта гузаштани Алиҷон 4 маротиба иҷо меёбад. Бақай аларам ҳам иҷо овардем, гови биғиз овардем, гови душо овардем, ина бо гови душо овардем. Бародари азиз, ҳар ҷода мара навор кунем намеяд, барое ки природа, ман одаме ки меҳнат мекунад, заҳмат мекунад, ман бениҳоят нағз мебинам. Дӯст медоред инҷа ришқа кайга. Дар ҷое ки хай овам доранд, Правда подписчикои азиз, Аллоҳ таоло сафи бобои оҷивори ҳамон нафарҳои соҳибкорое ки муваффақа бениҳоят асфалти хуб кайга, ай ҳамон раҳи главни ай ҳамон Бохтиробод бачаҳо медонанд, бигем ай шаҳри Левакан иса миёй, то ҳамин бозори нав кардесай, масҷид ҳам беҳтарин, ҳамаш дар сатҳи дараҷа. Вале бо мо омем иси қишлоқи Қурбонофо ака, айҷа подписчико бояд бошанд медонанд. Бародар азиз, деҳқониҳои Акараби масъалаи овтон чӣ хелай? Аҷоиботай. И дар як битай Балғари як на камтар 1 2 3 4 5 6 7 ҳафташа ҳисоб кардам. Як тишта 7 дона баста қандо табза қоил. Ӯ чие кадои бодрингай чие ӯ? Бодрингай ӯ шандала? Помидоротам алакай сирхшта қандо табза говмолушта мегзарем бародарои азиз. Беҳтарин 1 2 3 4 5 6 7 8 иш. Зур маладес қандо табза акаҷонима. Иришқат чанд соти хай? 30 соти. Ина ришқа ана ки говмолда мегзарем. Нига ка ака чӣ мега? Бан Алиҷон бар унҷа бар берак бан элем кина бан модар будуша. Подписчикои азиз, ман ун номои сомонаҳоро нагӯ акаҷонима. Айком ҷои харидорӣ карда накарда ами говошуна бибинанд, аллакай худшон ҳис мекунанд. И биғизая ака Қирмонҷон, и биғизая маълум аст 7 усна 7 моҳа беҳтарин мола анаи. Хоб ана и бидай бо бародарои азиз. Неки ҳамин молот маъқул шид. Анамин мол ҳамара Швейтсария каги. Хулоса биғиз хариди 8 камера Алиҷони сами гов прай фасон бия ми говда гап набуда картинка говда. Дар ҳақиқатам ӯ чизе ки аён аст, ҳоҷат ба баён кардани ин мол нест. Зури буда. Пешони қашқа гусалаш нара ё мода? Ма. Ина ҳа гусалаш подписчикои азиз копия ча шид. Ина ҳам мода зоидага биғиз мега харидорӣ карда будам. Короче зоид мега. Ай мега раҳмат, ай улавги раҳмат хай байнгангира бибинан хишо нагӯ акаҷон. Уса баъдоле. Байнгангира хедиш бибинан ҳам говёр хедиш медона мо ягон кас нисбати ич хеле гови овардаги мо маъқул ҳаст ё нест? Қаду қоматиш ё майдагӣ накадеса ё чочу параш ҳамаш. چیزی که هم ویدیو نشون دادگی آنامو آباد باشه کجا آنها چه در روز چند مرتبه میگی گوار آب میتم در روز چند مرتبه آب سه بار آیپش میزگرونم خب بخره نخره آب میتم پدر در ما گو گشنه مونه مایله و تشنه نمونه نسوزه ای اوچه بچه از با اوچهش بغذای یا 5 هسته 4.5 زیادتای بهترین یا کجانی наҷӯш дести шозӣ не наҷӯш дига ҳамон худашо алакай хайра эълом кунем будушен беҳтарин як аз ҳандала ҳаста ё хиёзи ё не бача мо ҳам хом шав мехӯрем ай бодринг насоза шӯхӣ мекунам акаҷони ман ӯ фарзандат бар гуфтам ҳамин салқин шаҳр миёрему. Бародарои азиз, ҳамин хеле нафарҳои ҳамин хеле ноҳияҳои дурдаст, ҳамин хеле ки дар кӯҳ бигем дашту биёбоное ки шарти шароити молу говора беҳад муҳайё мекунад, ман беҳад ба худо миннатдорам. қандоша бизана ака. Аллоҳ таоло баракату саодатмандӣ ҳар ду олама насиб рӯзи анам хеле инсоне ки ҳамин деҳқони ба ору ба нанг барномуса ман дӯст медорам подписчикои азиз. Одаи беномуса ноширгиш ҳамо 1 сол 2 сол 3 сол дар Россияй дар ҳамо дискотекаҳо дар ҳамо инами бозоиҳои компютериву бозоиҳои қиморӣ ҳамо пула масраф сарф мекунанд расходи беҳуда падару модараш иҷа иришқараби ин намера битеш басай ова битеш ягон намуди эм дар кор нест. Киҷода оғил мекунад?
узшам територия хита кан табза гани амаҷо оғил кардани 20 метра 20 metr o'g'il mekan. молодец обод бошем бачаҳои правда тоширобод ис вақт ҳама бизанед лайк ин видео барои шумо хайр худоҳофиз